акадил ягон байди ғамзада бухону зимистона пашти дромаиса ҳаво хунук жеса анака вақти бачаҳое ки Яндекс кор мекардан дар ин парам бошад Яндекс офиси Яндекса агар ки оформит карданижен шумо да обязательно якта телефони зур дар кора ки батарейка хушрӯ барад навигатораш мақсад зур кор кунад ва ҳамаи телефонҳо медонед дар ҷай дар магазини Реафон ҳастай ай 7500 рубл телефонҳо сар мешавад ва ососта то айфонҳо ҳама моделш ҳастай рози магазини Реафон медонем биё брат ва дар магазини Реафон бошад гуфта гузаштем ай 7500 рубл телефону сар мешавад телефонҳои буҷетни ҳастай Redmi A3 телефонои Technospark Go 2024 ва дар инҷа бошад Go 1 любой моделиш ҳастай ва дар инҷа барои имина бачаҳое ки Яндекс кор мекунанд мисол айрӯи батарейка айрӯи процессор ва зарядчакаш ай ҳама як телефоншон зур тавсия метавонам телефони Tecno Neo Power 6 ки 7000 мАч батарейка дорад процессор Mediatek 99 Mediatek Helio G 99 Ultimate ва ранги кабуд сабз ва иш бошад ранги сиёҳ набдавози тамом шуда дар наличка бисёр харидорӣ мекунад ай ранги сабз ва сиёҳ ай ҳамин сабаб озираҷан нестай ва 33 ватта турбозарядка дорад бо дар инҷа ҳаста телефонҳои Samsung A15 телефони Redmi 12 Redmi Note 13 нархҳои ё ай 13000 рубл сар мешавад бачаҳое ки бисёр навигатор кор мефармонанд ва ин телефонҳо ами то 13 то 20000 рубла кор мекунанд чотки агар одамое ки мисол мегӯяд телефонҳо то яка нарха намешавад да обязательно бо вақте ки телефони зур гирифтем вай бо бахша дигаре кор мекунанд ва дар ин видео якта лайк мемонем дар канал обуна шуда мемонем ва ҳаррӯза видеои калон мебарояд нашоти нархномаи телефонҳо ё дар магазини Реафон чи телефони нав омад ҳамаша дар шумо гуфта мегзарем қатъи характерист агар ки шумо дар телефонҳои арзон боваринок ва босифат як сола гарантия дар кор бошад дар номерои рекламдагӣ алоқа мебироед телефонҳои арзон ҳамаш ҳастай ва қатъи падаркҳои зардш ҳастай ки телефони дата падаркаи Itel 70 мондагиамш ва дар инҷа гуфта мегзарем Real Avi ҳастай дар номерои 925 371 0388 дар рӯи экран буромадагӣ ҳамин номеро да алоқа мебироед ба ҳама ҷо шумо да билет гирифта метиҳад акаи Ҳусейн дар WhatsApp менависед шумо да билетҳои арзон ва ба ки ҷо шумо да мақсад вигд намеғалтад як вақто шида буд ки ба через Узбекистон мегузашти ами акаи Ҳусейн шумо да ҳамон вақт мақсад гуфта гузашад да клиентҳо шумо да амхе ба ки ҷо шумо да вигд ния шумо да ҳамаша гуфта мегзарад кадом вақт арзон мешавад просто чико мекунед дар WhatsApp алоқа мебироед мақсад гап заден бигем ки акама да ҳам хеле билети арзон то он вақт гап заден шумо да полни подробни гуфта мегзарад саломату хонаобод бошед аммо номеро да алоқа мебироем барои заказ